Хундай Портер бачо солаш 2011 вагон. Хоб бачо бисёр хоҳиш карда буданд. Хоб на тамошо кунем. Хоб моторш 126. Объёми моторш бензинак, ҳа? Дизел ана? Дизел будай. Хоб боз як салонша мегирем, бинем салонша. Хоб 186 ҳазор пробег дошта. Коробкаш механик. И ба чанд тонна мебардора ка? О заводскойш 1,5 тонна мебардора. Ира наша чанд сом гуфтес ака? 85 ҳазор. Ҳуҷҷат дора? О, як сола ҳуҷҷат дора. Як сола ҳуҷҷат номеро шама мемонам занг бизанед, хай бо қади худашам суҳбат чем бо савдо мешавад 937 67 36 45. Хоб ина бача як Портер гаш солаш 2007 май мотор интеркулер. Хоб боз як салон шумо мегирем, салон шумо бинен. Дарош электропакет 153 ҳазор пробег, коробка механик. Ира ба нақша чанд сум гуфти ака? 80 ҳазор. 80 та. Иш чанд хабар меварду чӣ дора? Якрин той заводской баровиши бо вазн. Бо номеро шама мемонам занг мезанем, хай бо қати худ шам суҳбат чен 937 67 36 45. Хоб ина барои як Портер дига шама аму акамай мотор интеркулер сол 2006 вагон. Ҳамин сета Портер ҳам як кампле. Обиш 316 ҳазор пробег дошта. Ҳамишам заводской 101,5 тон мева дорад. Иша чанд сум гуфти ака? Номера 80 ҳазор номеро шама мемонам занг мезанем, хай бо савдо мешавад. 937 67 36 45. Хоб ина бача Портер дига шамвагон Портер 2 Южный Корея солаш 2007 мотор секуба. Растамошка дора на? Ҳама 100%. Ҳуҷҷатош як сола. Хоб як 496 ҳазор пробег дошта. Чанд ха вазн мебардора е тавои? Вазн чанд ха мебардора? И завод як тона, тоҷико 3 тона. Тоҷико 3 тон мезананд. Заводской як тона. Хоб нақша чанд сум гуфтестем? 75. 75 ҳазор номер. Ишама шумо, я? Хоб. И че бонго ая? Бонго бачо солаш 2008 вагон. 80 ҳазор савдо. Объём мотор чанд дайра? 3. 3 ая? Хоб. Хоб 606 ҳазор пробег дошта, коробкаш механика. Хоб ишам бародаро 1,5 тон мебардора, хай тағои мега тоҷико то 3 тон мезанам. Не, не. Наш 80 ҳазор мега номеро телефон шам мемонам занг бизанед. Ҳуҷҷат дора? О, дора, 100. 919 44 27 74. Чӣ соҳиба шамгире? Ҳамин шери пираги? Ҳамаги. Ягон Honda CR-V бачо соли 2014 12 объем мотор чанд аст? Объем мотор бензини холи. Тонировка кардагӣ. Боз як салон шама гирем, салон шама бинем. Чор электропакет дора. Хоб пробеги 614 ҳазор а? Коробкаш автомат. Ҳуҷҷатош хай тонировкаш чанд хавошаба? 6 моҳ. Баъд чанд қар расход дошта бошад? 10 литр. Баъд нархша чанд сом гуфтесен? Нархша мо 145 гуфтесем. Бо савдо мешавад, ҳа? Номерои телефон табрак тамоне? Номерои шамаи момон занг мезанем, хай бо 901 01 10 10 занг мезанед, хай бо акам барои шумо пурратар маълумот метавад. Opel Zafira бачо соли 2003 номерам дора, объем мотор 1.8, газ бензин, гази Евро 4 задагия. Ин родной краскаш ё кишидагия? Краскаш шидагия. Хоз як салон шон бинем. Электропакет. Коробкаш механик. Кондиционер дора? Кондиционер дора. Чанд кас мебара ин ҷамҷӯи одам ха? 7 кас ҳа? Баъд хеле масъалаи хатоиш чӣ хела? Лаги пӯшидагӣ. Ҳуҷҷатош? Ҳуҷҷатош на 10 хоб як сола ҳуҷҷат дора, нархш баъд ҷои сунгирӣ чанд сом меяд? 55 ҳазор. Номерои телефон табу монем. Хоб бародаро, ман номеро яккани монам, занг мезанем, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Хай бо нахтон нест аст, яъне шуд. Volkswagen Passat бачо соли 2008 хоб объем мотор 2 бензини холи ҳам задагӣ нест. Амо агар ман омараган. Я даст 10 сол шуд. Номерам дора. Чанд қарасхо дора? 12 та. 12 та расхо дора. Хоб боз як салонша мегирем, бинем салонша. Хоб 4 электропакет 220 ҳазор пробег дора. Хоб коробкаш автомат ай, кондиционер кор мекунад. Ҳуҷҷатош хадӣ тонировкаш чанд хай ба? Пули ҳуҷҷатош милис мекунам. 5 мегзарам. Пули тонировкаш мегзарам. Надорам. Дора дора, 2 моҳ дора ози. О 2 моҳ дора, О 2 моҳ дора. Неки пули бача ман милис мекунам барои бачаи ғариб. Барои бачаи ҳоҷир, О, номераш ҳам метавонам. Хоб хати номераш ҳам метавонам. Хати ҳамин номераш меташ. Бо пули ҳуҷҷатош ва тонировкаш ҳам мегзара. Хоб баъд нархша чанд сом гуфтед сози ака? 80 гуфтум, неки ба пули мегзарам. Пули тонировкаш ҳам мегзарам. Номераш ҳам метавонем. Арзон мекунам, на мақсад 75 74 мега. Номер ҳамон мешавад, Онам номер. Хоб 911 04 72 32 занг мезанем бачо, хай бо акам барои шумо пурратар маълумот метаҳад, срочно мефурӯшаш. Хоб ин ягон чи гуфтанӣ боше барои бачаҳои муҳоҷир монем. Хай мекардам хардор боше, муомила зур мекунем шад, мошин задагӣ нест, як дастат свежая мошин срочно фурӯша, ҳам хага гуфтанӣ. Арзон мекунем. Бачаҳое ки нолаф пурсидагӣ буден, хоб ин якта соли 2007 тонировка кардагия, номерошам 2107. Мо боз ҳам аҷо шахс шумо навор мегирем, хай бо пурратар маълумот мегирем. Хоб 60 ҳазор пробег дошта. Ҳуҷҷатош қайд тонировкаш то моҳи ноябр. Хоб як моторшам як бинем. Инжектор як, ҳа? Вале ра нарша чанд сум гуфтеси ака? Қатиам номрош метиш? Қати номер. Ова. Хоб, нарша 30 000 мега, номерош ҳамаи монам, занг мезанед, хебо барои шумо пурратар маълумот мета. 905 75 73 76. Баъд чӣ хеле хадавӣ шакл? Ягон айб надорад. Хеле задагӣ, пусидагӣ? Не, надорад. Родной краскаша? Краскаш родной кишидагӣ? Краска кадагӣ аша, фикрам ки задагӣ надорад.